Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Бародарон, наворо сар кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликӯл, аз моли савдошидагӣ гови гусоладор, гусолаш буқача. Мана гусолачаш 14800 сомонӣ савдо шуда. Мана гов, анаи параш 14800 сомонӣ харидааст. Гусолаш буқача, ширша аниқ карда натонистем. Бародарон, мо наворро давом метем. Драбилкои универсал ҳаст, каседа дар кора муроҷиат кунед. 3600 сомонияи универсал, алафи тар, алафи қоқ, донагӣ ҷугориро бо суташ зада мегира. Бародаро, тобистонда алафаи савза метонем бизанем, ов намегзарона. касе дар кора муроҷиат кунед, рақамҳоро дар экран мемонем. Бародаро, мо наворро давом метем. навора пурра тамошо кунед. касоне ки дар канали мо меҳмон аст, ба канал обуна шавед, лайкҳоро фаромӯш накунед, дар комментариҳо фикрҳои худтонро нависед. савдо шид бародаро, гӯсфанди баррадор дувним. гӯсфанд пиртара инеки пирай. барачаш қушқорча нар 2500 сомонӣ савдо шид. об савдо шид. Манаи буқачаи сиёҳ ала 7250 сомонӣ. 7250 нархҳои аниқ. об савдо шуда. Манаи буқа бародаро, буқа барои бастан 9600 сомонӣ савдо шуда. иро фақат нигаҳ кунам дар кор. шикамша сер мекунӣ, ҳарбӣ меша. айни хурданша. савдо шид. наи буқачаи карпатча 7500 7500. буқачаи хушрӯ ака 7500. чорта баррача савдо шид 900. ҳамаш қушқорча. 900 сомонӣ чорта қушқорча. ноли ширхӯрон. савдо шудеста ғуноҷинчаи шведӣ 88 соҳибиш бутекуста 87 харидор кардеста. байни 100 сум мондагӣ авази савдо мешавад. савдо шид. ғуноҷин савдо шид бародар. 88 77 87. чанд шид? нечи болд? 87 савдо шид. 87 савдо шуда. хел бародар. 8700 сомонӣ. неча буқачаҳо буда? буқачаҳои майда майда 7.5 гуфтеста муомила дора бародаро. 7.5 муомила дора. хоб ай 7 поён наметумега. ми 7000 да метумега. хай ай 7-там хушрӯ савдо кунед, ягон зумша мумкин бигзара. ин савдоро гуфта намеша бародаро. оли ягон кас ба нархи гуфтагиш дар бозор нафурӯхта. савдо мешава ҳамаш. ин савдо шуда. яъте дига буқача барои бастан 8700. пародаш шурӯ акай.
450. 450 bu qancha? 8700 somoni. Ба фикрам ки арзанда ба нархи ҳозира. 14000 савдо шуда, 320 кило вазни зинда. 320 кило. 14000 бе тарозу гирифтагия. Не, 3000 гирифта. 67 кило? 67 кило вазни зинда, 3000 сомон харидааст бародаро. 51-52% иншаллоh гӯшт метиҳад. Ҳисоб китобша бигирем. Бошам шуруи соза. бародаро мавсуми барро сар шид. 4 та қушқор савдо шудага, 2 та калонтар, 2 та майдатар. Най 2 та калони лаванги вайле. 2 та калони лаванги 14, най 2 таш 11 савдо шуда. Ҳаммаш қушқорча. Чупониш манаи додаракай. Нархи гӯсфандои баррадор. Гӯсалаш қушқорча вай, қушқорча вайш. Барраш. Гӯсалаш гуфтам. Баррачаш қушқорча 3,5 нархиш муомила дора. Бозор ҳозирашта нархи аниқ накардааст бародаро. Учаш ёштарай. Фикр нест. Мумкин харобтарай. Ина бародаро бо нархи баррачо. Барраи калонтар. 1900 мега, 1500 кадеста. Ин майдоша 1400 мега муомила дора. Майдаларni qanchadan qildi? Maydalarni. Nechidan qildi? 400. Ha, maydosholi narx naqadar bozor barодаро. Як таш модай, 2 таш қушқор, як калон я майда қушқорай, наи модай. Хоб ина нархи баррачо бо 4 та қушқор, 3 та мода. 1000 сум мега муомила дора. 750, 800 бозор пурсидеста. Ҳамқаи ятадша фрухта бародаро. 750, 800 сомони фрухтеста. Нар мода аралаш. Хоб ина бародаро 4 та 5 та гуноҷинча савдо шуда. 5 та гуноҷинча бисёр кас мепурсид. Нархи гуноҷинча ай 5 поён молора бро ина нархои аниқ ва шумора гуноҷинча. 5 та гуноҷинча ҳар 5 таш як ҷоя савдо шудагиай. 4500 сомонӣ ҳар як таш. 4500 сомонӣ харидааст бародаро. 5 та гуноҷинча. ҳамин рӯз фақат нархҳои аниқ рафтеста бародаро. лайкҳоро фаромӯш накунед. Я тамошобинои азиз, баъзеҳо ина хар мепурсидан, ина хар, якта нару, якта мода. Ҳар душанбега 300 сум бита биги ина. Наиш савор шудагиш ҳоҷ модаи наиш нара. Бозор 50 сомон карда, 50 сомон. Хар бепул шуда. Савор шуда. Молодец неки. Ами додарако оварда, ами духара.